рафтем. барфи зиёду ҳавои сард дар ин шабу рӯз ташвиши Гулрухсору дигар ҳамкорони роҳрӯбашро бештар кардааст. онҳо роҳу ҷӯйбор ва дарахтонро аз барф тоза мекунанд, то ба сокинон мушкил пеш наояд. ҳозир мо фақат рӯзонаем, дар ранги дежур неместем. ана бо одамои мисол бригадое ҳастанд ки шав кор мекунанд. ай соати 2-3 меброянд, бо рӯзона ай соати 8 меброянд то яка. ва ё бо кор мекунанд, бо баъди ва ё бо мо кор мекунем. мушкилиш ҳами ки хайне барф буборайне, хеле борон боша, хай камтар дар берун ки ҳастем, камтар вай мешем, агар не дига ҳеҷ вай наст. ҳамчи хеле дар хона кор мекунем, мисол ҳаминҷа ҳам амӯхте. ин зан 8 сол аст ки роҳрӯбӣ мекунад. мегӯяд рӯзҳои аввали кор барояшон дар хиёбонҳо осон набуд. ҳоло одат кардааст. шар мекардем ки мақсад мо мусор мегирем, мусор мечинем, зо мекашидем ва оста одат кардем. оз дига парво надорем. ака намедонам дару мо ҳеч ки намега. агар ай пас мо наган. бахши умдаи занҳои роҳрӯб аз хонаводаҳои камбизоати шаҳр ва канорҳои пойтахт ҳастанд. Гулрухсор дар шаҳри ваҳдат зиндагӣ мекунад. ӯ субҳ ба пойтахт меояд ва шом ба назди хонаводааш бармегардад. зиндагии худу 4 фарзандашро ба танҳоӣ таъмин мекунад. мегӯяд шавҳараш баъди бозгашт аз муҳоҷират ҷойи кор надорад. шаҳра бо ойлик шамсозай, ёрдам шамсозай, хай ба вақт шойлик мо намегирем. ҳеҷ ваи надорем да камутӣ. дар шаҳри душанбе ки расман ҳудуди 1 миллион аҳолӣ дорад, мисли Гулрухсор қариб 2000 зани роҳрӯб кор мекунад ва маоши онҳо аз 800 то 1200 сомонист. 80% кормандони хоҷагии коммуналии пойтахт низ занҳо ҳастанд. ҳарчанд дар гузашта ин табақаи коргарон камтар қадр мешуданд, аммо дар чанд соли ахир шаҳрдори Душанбе дар ҷашну идҳои миллӣ ба онҳо мукофотпулӣ медиҳад.